бо вуҷуди аз тарафи кӯҳнавардони ҷаҳон ҳамасола фатҳ шудани даҳҳо кӯҳҳо, боз дар рӯи замин ҳанӯз ҳастанд маконҳое ки то ҳанӯз кашф нашудаанд. яке аз ин гӯшаҳо кӯҳҳои фатҳношуда мебошанд ки онҳоро қуллаҳои асрорангез низ меноманд. дастнорас будани онҳо бо сабабҳои гуногун вобаста аст. баъзе кӯҳҳо мақоми муқаддас доранд, бинобар ин кӯҳнавардӣ ба онҳо комилан манъ аст. баъзе дигар дар қаламрави баҳсбарангез ва ё дар минтақаҳои мамнӯъ ҷойгиранд ва баъзе дигар бошанд аз нуқтаҳои аҳолинишин дуранд ки то ҳол касе ҳам тасмим нагирифтааст ба он ҷойҳо экспедитсияи кӯҳнавардиро ташкил намояд. ҳеҷ кас намедонад ки дар ҷаҳон чӣ қадар кӯҳҳои фатҳношуда вуҷуд доранд, аммо шумораи онҳо ҳадди аққал садҳо ва бо эҳтимоли зиёд ба ҳазорҳо мерасад. дар воқеъ шумораи қуллаҳои фатҳношуда дар ҷаҳон аз шумораи қуллаҳои фатҳшуда зиёдтар аст. дар қаторкӯҳҳои баландтарини ҷаҳон ҳимолой бисёр кӯҳҳо фатҳнашуда боқӣ мондаанд. ба ҳамин монанд қаторкӯҳҳои Анд, тӯлонитарин қаторкӯҳҳои ҷаҳон ки 7000 километр дар қатқати қитъаи Амрикои Ҷанубӣ тӯл мекашад, хонаи бисёр қуллаҳои фатҳношудаи аз 5000 метр баландтар мебошад. қуллаҳои дурдасти Маянмар, Бутан, Тибет, минтақаҳои дохилии Русия ва давлатҳои Осиёи Марказӣ даҳсолаҳо боз барои ҷаҳони беруна дастнорас буданд. дар қитъаи ҷануби Антарктида низ ки то ҳол қаторкӯҳҳои дар зери ях пинҳон шуда ҳастанд, оҳиста оҳиста пайдо мешаванд. вақте ки онҳо пурра намоён шуданд, пас бисёр кӯҳҳои фатҳношударо ба ҷаҳониён ошно хоҳанд кард. баъзан муайян кардан душвор аст ки кӯҳҳо аллакай фатҳ шуданд ва ё на. маълумоти дақиқи таърихи кӯҳнавардӣ барои ҳар як кӯҳ дар ҷаҳон вуҷуд надорад. ҳоло мо чанде аз номгӯи кӯҳҳои баландтарин ва сабабҳои то ба имрӯз фатҳ нашуданашонро барои шумо тамошобинони азиз пешниҳод хоҳем кард. ганхар пуэнсум, баландиаш 7570 метр, ҷойгиршавӣ шоигарии Бутан. баландтарин кӯҳи шоигарии Бутан Ганхар Пуэнсум метавонад инчунин баландтарин кӯҳи фатҳношуда дар ҷаҳон бошад. он дар сарҳади баҳсбарангези байни шоигарии Бутан ва ҷумҳурии мардумии Чин ҷойгир аст. соли 1994 шоигарии Бутан ба хотири эҳтиром ба эътиқодҳои рӯҳонии маҳаллӣ кӯҳнавардиро ба баландии зиёда аз 6000 метр манъ кард. аз соли 2003 кӯҳнавардӣ ин ҷо комилан мамнӯъ шудааст. аз ин рӯ Ганхар Пуэнсум ҳамчун кӯҳи баландтарини фатҳношуда боқӣ мемонад. мучучхиши, баландиаш 7453 метр, ҷойгиршавии ҷумҳурии исломии Покистон. яке аз баландтарин кӯҳҳои фатҳношуда дар минтақаҳои ноҳамвор дар водии Ҳунзаи Покистон ҷойгир аст. бо сабаби дур будан аз маҳалли сокинон ва душвории бениҳоят зиёди роҳ барои ба қулла баромадан, ҳамагӣ якчанд маротиба кӯшиш карда шуд ки мутаассифона ягон тояш барор нагирифт. бори охир як экспедитсияи чехӣ дар соли 2021 кӯшиш намуд то ба мучучхиши барояд, вале кӯҳнавардон аз сабаби миқдори зиёди барфи ногузар дар нисфи роҳ маҷбур шуданд ба ақиб баргарданд. карджиланг, баландиаш 7221 метр, ҷойгиршавии ҷумҳурии мардумии Чин. кӯҳи Карджиланг дар ҷумҳурии мардумии Чин дар Тибет дар марзи Бутан ҷойгир аст ва аз ин рӯ барои кӯҳнавардон иҷозаи кӯҳнавардӣ гирифтан ба он хеле мушкил мебошад. илова бар ин масири бениҳоят душвору ноҳамвор ва эҳтимоли зиёди фаромадани тарма баромадан ба қулларо қариб ғайриимкон месозад. ҳамаи он чанд экспедитсие ки кӯшиши ба Карджиланг баромаданро доштанд, то ба имрӯз бебароҳ
баландияш 6998 метр, ҷойгиршавӣ ҷумҳурии федеративии Непал. Мачапучаре яке аз қуллаҳои зеботарин дар қаторкӯҳҳои Ҳимолой мебошад. Номи кӯҳ дар забони непалӣ маънои думи моҳиро дорад ва мардуми маҳаллӣ онро ҳамчун хонаи муқаддаси Шива мешиносанд. Ягона экспедитсияи нопурраи кӯҳнавардӣ ба қайд гирифташуда дар соли 1957 замонест ки гурӯҳи кӯҳнавардони британиявӣ танҳо 50 метри дигар то қулла мондан ба ақиб баргаштанд. Ҳамин тавр онҳо ба ҳукуматдорони маҳаллӣ ваъда доданд, ки ин қулла фатҳ ношуда хоҳад монд. Гашербрум 6, баландияш 6979 метр, ҷойгиршавии Ҷумҳурии Исломии Покистон. қуллаи Гашербруми 6 дар қаторкӯҳҳои Қаракорами Ҷумҳурии Исломии Покистон ҷойгир шудааст. Соли 1986 дар бораи бо муваффақият баромадан ба қулла хабар дода шуд, аммо муваффақияти ин экспедитсия зери шубҳа қарор дорад. Бинобар ин кӯҳ то ҳол фатҳношуда ҳисобида мешавад. Соли 1993 кӯҳнаварди олмонӣ Валтер Ҳелзер кӯшиши танҳо фатҳи қулларо кард, аммо бо далели хатари фаромадани тарма ва яхбандии шадид маҷбур шуд, ки ҳамагӣ 200 метр мондан ба қулла баргардад. Кайлас, баландияш 6638 метр, ҷойгиршавии Ҷумҳурии Мардумии Чин. Кайлас яке аз зеботарин қуллаҳои ҷаҳон маҳсуб мешавад. Хусусияти фарқкунандаи он сарпӯши барфии ҳайратовар ва шакли ҳамвори пирамидашакл мебошад, ки чаҳор рӯяи он қариб ба нуқтаи марказӣ нигаронида шудааст. Мардуми маҳаллӣ ин кӯҳро муқаддас медонанд ва он барои пайравони чаҳор мазҳаб муқаддас мебошад: будоӣ, ҳиндуӣ, ямнӣ ва бонӣ. Ба ин хотир ба Кайлас баромадан комилан манъ аст. Ёдрас бояд шуд, ки дар соли 2020 ба экспедитсияи Испания муяссар гардид то аз мақомоти Ҷумҳурии Мардумии Чин иҷозати фатҳи онро бигирад, аммо ба кӯҳнавардон мардумони таҳҷоии эътиқодманд монеъ шуданд. Сайпл, баландияш 3110 метр, ҷойгиршавии Антарктида. қуллаҳои фатҳношуда на танҳо дар баландтарин қаторкӯҳҳои ҷаҳон ба монанди Ҳимолой ё Қаракорум мавҷуданд, инчунин онҳоро метавон дар дигар қитъаҳои ҳамеша барфпӯш пайдо кард. Масалан, вулқони ғайрифаъоли Сайпл дар ҷазираи ҳамномаш дар Антарктида, ки то ҳанӯз ба болои он ягон экспедитсияи кӯҳнавардӣ ташкил карда нашудааст. Ҳарчанд вулқони хомӯшшудаи Сайпл на он қадар аз сатҳи баҳр баланд бошад ҳам, аз сабаби хеле дур будан ва ҳарорати доимии паст доштанаш касе ҷуръати фатҳи онро